Ҳамин тоҷикиро намедонистам, камтарака хай чӣ буда. Мо ҳамун вилояти Свердловда зиндагӣ мекунем, Екатеринбург мега. Баъд тоҷикиро ёд гирифтам, баъд бо хеле сабук шидам ҳамин чиша. Дигар духтаро ҳамсоямона мегуфтам, ки шумо чӣ ба русиро медонистед, кати ма гап намезанед. Мега, мо хоҳистем, ки ти тез тоҷикиро гап мезанӣ, ки ба хита осон мешид. Як ҳамсоямон ҳамиҷа всё наш дӯст буда. Апай Надия бисёр зани хубай. Ӯ барои мо ҳамаи нозикиҳои нақштузиро меомӯзонад. Мақсад дорем, ки як чира бирама, баъд дигар таваккал ба худо. Дигар хай, пир шидем, дигар фара дорем, надорем дигар.